бахшида ба рӯзи бузургдошти иди модарон ки ҳамасола санаи 8 март дар рӯзҳои ҷашнгирии беҳтарин фасли сол яъне баҳор таҷлил карда мешавад, қариб дар ҳама идораву муассиса ва ташкилоту корхонаҳо чорабиниҳои гуногуни маърифатӣ, фарҳангӣ таҷлил мегардад. Дар донишгоҳи давлатии Данғара низ ба хотири гиромидошти иди модарон чорабинии фарҳангиро таҳти унвони модар ту ҷавону ҷовидон хоҳӣ монд доир намуданд. роҳбарияти донишгоҳ ва намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия дар симои бонувони донишгоҳ кулли модарону бонувони тоҷикро ба ин сана табрику таҳният гуфта ёдовар гардиданд ки имрӯз занону бонувон бо фаъолияти назарраси худ дар пешрафту тараққиёти ҳама соҳаҳои хоҷагии халқи кишвар саҳмгузор мебошанд. донишҷӯён низ дар навбати худ аҳли толлоро табрику таҳният гуфта дар васфи зан модар суханони воло гуфта иброз доштанд ки занону модарон дар таълиму тарбияи насли наврас мавқеи хоса доранд ва пайваста баҳри ба воя расонидани фарзандони солиму ватандӯст талош менамоянд. рӯзи 8 март ҳамчун рӯзи зан модар дар тамоми дунё қайд карда мешавад, вале дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо эҳтироми баланд доштан нисбат ба зан модар ба таври хоса ҷашн гирифта мешавад. дар рафти баргузории ҷашни рӯзи модар донишҷӯёне ки аз хориҷи кишвар ба хусус аз ҷумҳурии Туркменистон дар донишгоҳи давлатии Данғара таҳсил мекунанд, дар чорабинии имрӯза фаъолона ширкат варзида бо суруду рақсҳои дилнишини худ ба чорабинии ҳусни дигар зам намуданд. қудрату бузургӣ ва ҳунари волои зан модари тоҷик дар суруду тарона ва саҳнаҳои пешниҳоднамудаи дастаи ҳунарии бахши фарҳанги донишгоҳ инъикосгар буд. дар идомаи чорабиниҳои гуногун бахшида ба бузургдошти рӯзи модарон коормандони шуъбаи маорифи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия низ чорабинии идона баргузор намуданд ки кулли бонувони соҳаи маориф ҷамъ омада буданд. дар табрикоту баромади худ масъулин қайд намуданд ки имрӯз ниҳоде ки шумораи бонувон зиёд ба назар мерасад ин соҳаи маориф мебошад. дар 79 муассисаҳои таълимии ноҳия ки дар маҷмӯъ 2032 нафар омӯзгорон фаъолият доранд, аз онҳо 912 нафарашонро бонувон ташкил медиҳанд ки ба таълиму тарбияи насли наврас машғул мебошанд. рӯзи модар муборактарин рӯз аст ва хизмати фарзанд дар қиёси ранҷу заҳматҳои модар фақат қатраи аз баҳрро мемонад. занону модарон хазинаи бебаҳое мебошанд ки тамоми қувваи худро барои тарбияи фарзандони соҳибмаърифату ватандӯст, дорои ахлоқи ҳамида ва ба ҳаёти мустақилона омода намудани онҳо сарф месозанд. аз ин хотир дӯст доштан, эҳтиром кардан, ба қадри ранҷу заҳмат ва меҳру муҳаббати модар расидан қарзи инсонии ҳар як фарзанди бедордил ва бонангу номус мебошад. агар ободиву суботи ҷомеаро осоишу оромии ҳар як оила таъмин намояд, дар навбати худ ободии ҳар як хонадон аз рӯҳияи солиму созанда, сатҳи маънавиёту маърифат ва тандурустии зан модар сарчашма мегирад. ташкил ва гузарондани ҳамин қабил чорабиниҳои тарбиявӣ аз як тараф сатҳи маърифатнокии хонандагонро баланд бардорад, аз ҷониби дигар оид ба эҳтироми волидайн, одобу ахлоқи ҳамида ва арҷ гузоштан ба хизматҳои шоёни модарон таъсири мусбат хоҳад расонид. Салоҳиддин Неъматов, Завқибек Файзуллоев барои барномаи иттилооти ахбор аз ноҳияи Данғара.